Салому садсалом, эй нури дида, салом аз ҷониби дӯстон расида. Ҳар нафаре ки ин лаҳза моро мешунавад, салом алейкум. Худованд ба хонадони шумо сулҳу амният биёрад. Дӯстони азиз, ин ҳафта ҳафтаи басо вазнин буд барои мардуми Тоҷикистон. Ин духтарчае ки дар борааш дар тамоми сомонаҳо, аз он ҷумла дар канали мо низ маълумот дода шуд ва баъзе модарон гуфтанд ин хабарҳоро намонед. Ин хабар ба он хотир аст, ки мардум бохабар шаванд, фарзандони худро парасторӣ кунанд, яъне як лаҳза онҳоро танҳо нагузоред, ҳар лаҳза назорат кунед. Дӯстои азиз, ин духтарчае ки аз ноҳияи рӯдакӣ таври шумо медонед, ҳамсояи наздикаш ӯро мавриди таҷовузу куштор мисол роҳ дод. Бисёр як дарди ҷомеа мебошад. Касалии коронавирус ба Тоҷикистон омадааст ва бисёр мардуми ҷавон, яъне сину солашон аз 30 то 40-50 сола мурда истоданд. Ин коронавирусе ки омад бисёр вазнин гузашта истодааст ва мардуми тоҷики моро аз коронавирус худованд нигаҳбон бошад. Дар Русия низ вазъият нохуб аст. Барои шумо мусофирдухтарону мусофирбачаҳои тоҷик таманно дорам, ки доимо саломат бошед, саломатитонро эҳтиёт кунед. Барои эҳтиёт шумо метавонед ки чеснок, яъне сирпиёза, масалан 2 та сирпиёза гирен, дар 2 литр об ҷӯшонед, баъд камтар хунук карда метавонед ки 2 қошиқи 3 қошиқи нӯшед. Инак мо имрӯз шопинг дорем, ба мағозаи пойафзол омадем. Дӯстони азиз, дар ин ҷо имрӯз гуфтанд ки скидка, яъне камтар бисёр пойафзолҳои мардона, занона, кӯдакона арзон шудааст. Ман хостам барои Юсуф кроссовки гирам. Яъне айни замон ҳаво гарм аст, ӯ намехоҳад ки сабук пӯшад, мегӯяд ман кроссовки мепӯшам. Дар Олмон занону мардон ҳама вақт кроссовки мепӯшанд. Дӯстони азиз, агар шумо дар Олмон бошед, аҳамият ки мардумаш хеле оддӣ либос мепӯшанд. Яъне ки онҳо ба заношон масалан ороиш намекунанд, чуна тиллода шавқ надоранд мисли мо. Инак мо аз ин ҷо бо шумо суҳбат карда мо кроссовки мехарем ва ба касе ки суҳбати мо хуш ояд, марҳамат, ва касе савол дорад, марҳамат. Мо чӣ тавре ки гуфтем, аз ин пас дар канали мо суҳбат бо одамони шинохта ва одамони фарҳангӣ баргузор мешавад. Инак мо бо Гулбаҳор, яъне Гулбаҳоре ки дар Хуҷанд аст, Ханди Камон суҳбате доштем ва ӯ розӣ шуд, ки мо телефонӣ суҳбати видеоӣ карда барои канал гузорем. Аз Тюмен Теҷе ин хоҳараки азизи мо ки аз Исфара мебошад чунин дархост кард ва дархости ӯро аввалин шуда иҷро мекунем. Ана ин шлёпкиҳои тобистона занона аст. Дӯстои азиз, ҳамаш аз пӯсти тоза, яъне кожаи тоза мебошад. Ино пеш 120 евро 200 евро буданд. ҳози сар шудагӣ аз 33 то 44 то 12 то 9 евро. Яъне ки пас аз пандемия, яъне 7 моҳи интизорӣ ки мағозаҳои пӯшока ва пойафзол маҳкам буд, онҳо кушода шуданд ва барои ҳамин арзон карданд. Ин 59 евро мебошад. Рӯи экран нигоҳ кунед, ки 1 евро бо русӣ чанд рубл аст ва бо сомонӣ. Ман ҳозир хостам, ки барои худам тобистон омадааст, моҳи июл хеле гарм меояд дар Германия. Хостам барои худам пойафзол, яъне пойафзоли летни тобистона бигирам. Дӯстони азиз, ва нигоҳ кунед, дар пештарак мо масалан дар вақти ҷавонӣ тамоман фақат шлёпки кати мегаштем. ҳозир дига манам дар ин Германия кроссовки пӯш шудам. Шояд ки саломатӣ бошад, умуман худро ноинҷоро эҳсос мекунам, вале ба ҳар ҳол хостам як шлёпкии тобистона гирам. Дӯстони азиз, нигоҳ кунед, ҳамаш кожаи тозаҳай. Ана инҷа тақсим шудагиай. Масалан, ана ин шлёпкиро ман гирифтам, тавре мебинед, нархашам арзон 14 евро. Ва инҷа ҷое ки нишон дода истодам, инҷо пойафзолҳои кӯдакона ҳаст ва наврасӣ. Ман мехоҳам барои Юсуф пойафзол гирам, яъне кроссовки гирам. Пои Юсуф рӯз ба рӯз калон шудааст, машаллаҳ. Акнун 33 мепӯшид, 34 шудааст. Барои ҳамин размери 34 бо ваи Германия, яъне ман мехоҳам андозаи 34 гирам ва нигоҳ дорам кадомашро гирам.
барои ҳам мактаб моҳи август мактаб сар мешавад дар Олмон. Мехоҳам ягон спортивни гирам, яъне ки варзишӣ ва алоҳида барои мактабаш. Ана ин сабук аст. Нигоҳ кунед дӯстои азиз. ҳозир ман аз ҳамин кабуту савз мегирам. Ино сабуканд. Барои Юсуф маъқул аст ки пойафзол сабук бошад. Барои ҳамин дӯстои азиз имрӯз хостем дар мағозаи пойафзол шопинг дошта бошем ва барои фарзандои худ аз инҷо харид кунем, чун скидкаҳои хеле калон аст. Ман дар Русия будам, дар уҷа магазинҳои каруселу дигару дигар бисёр скидкаҳо мекунанд, яъне ҳам хӯрок аст унҷо ки скидка мешавад, ҳам пӯшокаҳо пойафзол. дӯстои азиз иҷа андозаҳо кати гузошта шудаги ҳар як шӯъбаи масалан пойафзол отдельно. Ман аз он ҷо харид кардам, баромадам, инак ба мағозаи хӯрокворӣ медароям. тавре мебинед дар ин ҷо ҳам масалан нӯшокӣ аст, ҳам приправаҳо ҳастанд, тамоми намуди маводи ғизоӣ, яъне гумузе, ин обст, ин сабзавот мебошад, гумузе ин фрукти, яъне мева мебошад. Бо забони немисӣ ёд гирем. Обст сабзавот ва гумузе мева. Дӯстони азиз, инак дар ин ҷо тавре дида истодаед китобҳои бадеӣ мемонанд, 1 евраи, китобҳои афсона, китобҳои масалан бестселлер. То имрӯз дар Олмон зиёд китобхонҳо ҳастанд, нашриётҳои китоб ҳар сол зиёда аз миллион китобҳои детективу фантастикаву дига мебароранд. Инҷо мағозаи хӯрокада бисёр чизое ки арзон мешавад дар витрина мемонанд. Чипсҳои ҳархела аст. Ана ин вай аст, мармалод аст, мармалоди хариба тавре гуфта гузашта будем, бо равғани хук тайёр шудааст. Барои мо аз инҳо ҳаргиз намехарем, аз мағозаи туркӣ ҳалолашро мегирем. оли вақт шавад аз мағозаи туркӣ барои шумо гузориш мекунем. Нархҳо дар рӯи экран. 1.29 евро, 1 евро 29 сент ин майонез ва кетчуп мебошад. Акнун ба таври худатон ҳисоб кунед. 1.69, 1 евро 69 сент бошад. ин майонези тоза мебошад дӯстони азиз. Яъне чанд намуд майонез он ҷо фурӯхта мешавад ва майонезҳо омехтаанд. ва дӯстони азиз, ин мағозае ки дида истодаед, дар ин ҷо маҳсулотҳои рӯзгор низ бисёр дида мешавад. Яъне ки масалан аз сачоқу пастел барои масалан хоб кардан, тамоми маводҳое ки дар зиндагии ҳаррӯзаи мо барои хона дар кор аст, дар ин ҷо ба ғайр аз хӯрока дида мешавад. Дар ин ҷо чамадонҳо арзон шудаанд, тавре дида истодаед. Бош ин фирмаи пуриқтидор дар Олмон мебошад, ки аз ҳамин сковородка сар карда то дигару дигар мебарад. Касрулкаҳо арзон шуда. Мо занакҳо бисёртар рӯзгора мебинем. Масалан ман бисёр дӯст медорам ки дар хона тамоми масалан соковыжималка дигару дигар бошад, дӯст медорам. Инаи касрулкаҳо 6 евро 99 сент шудаги дӯстои азиз. Инаи чизоам 6 евро 99 сент тавре нархҳоро дида истодаед дӯстони азиз. Инҷа масалан асбобое ки Тефал, инам фирмаи бисёр хуб аст ва пилосос асту дигару дигар ки арзон шудаанд, дар ин ҷо гузошта шудааст. Ин чизо барои афшура гирифтан, блендер, умуман барои зиндагии шумо зарурӣ ин ҷо гузошта шудааст дар витрина ва арзон гуфта дар ин ҷо скидка гуфта гузоштаанд. дӯстони азиз, масалан грилкунаку, картошкапазаку дигару дигар ҳамаи занҳо бисёр мехоҳанд ки дар ошхонаи онҳо, дар ҷои хӯрокпазии онҳо ана ҳамин хел масалан посудаҳо бошад. Ҳамин он чизе ки барои зиндагиро осон мекунад бошад. Ина мантупазаки ино дига хеле дӯстои азиз, чӣ хеле ки дар Тоҷикистон мантупазаку таваққи чӯя ман дар Олмон ростӣ надидам. Ва тавре дида истодаед, мо ҳолам дар мағоза ҳастем. Шумо барои он ки нархҳода перепутат накунед, рӯи экрана бинед 1 рубл чанд сомонӣ, 1 евро чанд сомонӣ ва 1 евро чанд рубл мебошад. Ина инҷа шлёпкиҳо 3 евро 95 сент тавре дида истодаед дӯстони азиз. Инак инҷо ҳам либосҳои таҳпӯшу
таҳпӯшои занона ва мардона аст, ки нархҳошон сар мешавад аз 2 евро то 50 евро то 100 евро ҳатто, яъне вобаста ба сифаташ. Оно бештар маҳсулотошон, маҳсулоте ки мо либос мепӯшем дар олмон пахтагӣ мебошад дӯстои азиз. Яъне пахта барои саломатӣ фоида дорад. Тавре гуфта гузоштем олмониҳо тамоман фасонӣ намекунанд. Ороиш масалан мо чашмонмона сирма мекашем, қошора осма мекунем масалан да. Инои хеле занҳои олмон агар касе олмон бошад ё ки дар киноҳо дида аҳамиятиянд, филмҳои ҳуҷҷатида, олмониҳо тамоман дӯст намедоранд. Як кроссовки мепӯшанд, як бруки ҷинс мепӯшанд, мегарданд занаку мардакаш иша аиш фарқ намекунӣ. Яъне либосошон хеле хоксорона мебошад, ки ба манам маъқул аст. Одам бояд ҳама вақт хоксор бошад. Дӯстони азизи мо, инҷое ки дида истодаед, инҷо Азуру майда як чӯда аст. Ин шӯъбае ки ман гашта истодам, ман тамошо дорам ки барои худам чӣ чизро интихоб кунам. Ҳар вақте ки ба мағоза меравам, мегӯям фалон чизам мегирам, эконом мекунам, наметавонам. Шумо дар занакҳои муҳтарам савол, шумо чӣ хеле эконом мекунед? Ё ки мисли ман мағоза медроӣ, аяла мебинед чӣ арзона гирифта рафтан мегирен. Ана инҷам вентиляторои ҳама қимат 89 евро 99 сент. Ин вентиляторо яъне дига хел аст. Бо ҳастаи вентиляторои арзон ки мо гирифтем 15 евро. Ҳардуш як хелай. Лекин инсонгия сифаташ дига. Он асбобои зиндагӣ, масалан соковыжималка, утюг, и чизо дар олмон фирмаи махсуси олмониҳо мебуроранд. Дар Тоҷикистон будем фақат аз маҳсулоти олмонӣ мехаридем аз сум ва яъне сифаташ баланд аст. Ака мо тоҷико як чия харем, то мурдан бояд хона монда боша, ҳамхари чиза, яъне чормағз шиканакам гӯем мешава, яъне то охир мебарад. Дӯстони азиз, инҷое ки мебинед, инҷа чизҳои арзона мемонанд витринада ва шумо метавонед аз витринаҳо чизи дилхоҳтона гиред. яъне пиласос қимат шуда дӯстои азиз 99 евро 99 сент. Хами 1 сента дар боло шумо 100 евро. Дӯстои азиз, тавре дида истодаед. Инҷа асбобе ки даруни пиласос да, масалан барои тоза каданша, инҷа мӯи сар хушккунакҳои 19 евро 99 сент, 31 евро 99 сент. Ин барои мӯи сара қоқ кардан. утюгои бисёр бақуввата, утюгое ки дар Тоҷикистон қимата дар инҷаам қимата 39 евро 99 сент, утюго 27 евро 99 сент. Дӯстои азиз, ин утюго бисёр сифаташ баланда, яъне дер кӯҳна мешаванд. Инҷа духовка, мо аз ин духовка харидорӣ кардем дӯстои азиз, ва духовка 39 евро 91 сент. Бисёр духовкаи хуб аст, вале масалан питсаи ҳаҷмаш майдаро пухта метавонӣ, бисёр майда аст. Клайн меган, клайн ин хурд мебошад, яъне клайн офен аст, яъне духовкаи хурд аст. Инҷо вафли пазак аст. Дӯстони азиз, тавре дида истодаед 21 евро 99 сент. мо пеш дар Тоҷикистон чормағз пазак аст 21 евро 99 сент. Ин гуна асбобо дар Тоҷикистон буд, вале дастӣ буд, ручной, дар ёдатон бошад. Ман харид яъне асбобои рӯзгорда бисёр шавқ дорам, ҳамчун кӯҳатбоно. яъне инҷа миксер барои торту дигару дигар. Дӯстои азиз, барои торткунӣ бисёр чизош. тефал аста, яъне обҷӯшонак, чой дамкунак 29 евро 99 сент. Дӯстони азиз, яъне нархҳои ё баланда. Инаи миксера, баъд ҳастаи соковыжималка 17 евро 22 сент. тухмҷӯшонака 5 минута тухмора меҷӯшонад. Дӯстои азиз, ман доштам, ҳамсояма додум барое ки сарфам нарафтум. ина инҷа тефал обҷӯшонака шеврин ном дорад. ман аз ин дорум, бисёр хуб аст. 6 моҳ шуд вайрон намешавад. 29 евро 99 сент. мо арзон шуда буд 20 евро гирифтем. Дӯстои азиз, ин кофеҷӯшонака, яъне дар тамоми хонаи олмониҳо ҳамин намуди асбоб аст, чунки қаҳваро олмониҳо хеле зиёд 80% инҳо олмониҳо қаҳва менӯшанд, яъне кофемананд мисли ман. Аз кофе дил канда наметавонам. хонаи кадом олмонӣ меҳмонӣ равӣ, якдамда кофе мекунӣ. ин вентилятори арзонак 15 евро 99 сент. тавре озӣ диде, ана ино арзон шудан. ва тавре дида истодаи касрулкае ки мурға махсус мепазанд, и ҷуҳутои хеле вай доранд. Агар аҳамият дода бошед, ҷуҳуто
ҳамхали касрулкаи мирғпазӣ доранд. Инҷа касрулкачаҳо, қолаби торту печенӣ ҳама чӣ арзон шуда 4 еврову 9 сент қолаби торт дӯстои азиз барои духовка. Инҷа пиёла, кружкаҳои фасон, одноразови масалан посудаҳо ҳастанд. Бисёр олмониҳо дар хона меҳмон файрод мекунанд, одноразови посуда мегиранд. Вақте меҳмон хӯрдам хе фур метаҳанд. Тоҷикӣ карда гӯям мепартоянд. Барои онҳо ин хубтар аст, барое ки об, свет, барқ дар олмон хеле хеле қимат аст дӯстони азиз. Барои олмониҳо барқу обашонро хеле хеле сарфакорӣ мекунанд. Барои пули зиёд кор карда ҳама вақт қарз доранд. Инҷа шампуну масалан крему дигар бо ҳамаи асбобҳои рӯзгор якҷо гузошта шудааст дӯстони азизи мо. Инҷа утюгкунак ҳаста 30 евро. Ана ин асбобое ки дар ёдтон бошад дар Тоҷикистон дар пеши ёварам хеле ҷои косаву поса буд мағозаву меган ҳамура вай кардиянд. Қаҳвахонаи туркӣ анам хелеай. Инҷо обнӯшока аст, минералка ҳастаи дӯстони азиз ва абшураҳои хеле бамазза. Амуман абшура наменӯшам озиро, барои ба ман зарар дорад, вале духтур гуфт ки абшураи помидор барои саломатӣ хеле хеле фоиданок аст дӯстони азиз. Шумо ҳам метавонед ки абшураи помидорро шабо хӯред. Барои витамини B12 S дора, барои саломатитон фоида дора. Инҷо об тавредес будаед. Ана вақте ки мо олмон омадем чита пиреб хӯрем. Масалан як дона шиша 50 сент. Мо гуфтем ин қа арзон. Вақте шумо 50 сент харидорӣ мекунед 75 сент мекунед. Барои чӣ гӯед? Шумо шишаро хӯрда шудед, шишаро обратно бояд биёрем 75 сент я 25 сент шумода мекунед. Агар мисол 2 шиша фурӯша 50 сент, 4 шиша 1 евро. Ба ҳамин хотир нархҳошон масалан як дона минералка 19 сент, 19 намегира, 19 чанд мешавад? 28 мегира, 28 сент мегира. Яъне ки як баробари он мегира. Барои шумо обратно бо шишаро инҷо ҷои шишафурӯшие дар он ҳамида мезозед, пула мегирем. Ман шуморо борҳо дар ин бора гузориш карда будем ҷои шишафурӯшие. Анамо беҳтар. дӯстони азиз, дар мағоза сайрогашти мо идома дорад. Ҷое ки мебинед инҷо гӯштҳои ҳархела аст, ростӣ гӯшти хук мефурӯшанд. Мо аз ин мағозаҳо ростӣ харид намекунем ва аз мағозаҳои арабӣ, туркӣ мегирем. Инҷо гӯшти хук, гӯшти гов, гӯшти гӯсфанд, гӯшти индюк, гӯшти масалан мурғ, тамоми намуди гӯшти заргӯш, гӯшти оҳу ҳаст. Ана ин витринаое ки мебинед инҷо аз йогурт сар кардагӣ то мороженое, яъне айскрим мегӯянд, арзоноша, яъне агар вақташ гузаштагӣ неву вақташ кам мондагӣ, яъне 6 моҳ 7 моҳ барои ино кама, ё ки 1 моҳ барои масалан йогуртҳо ҳаминҷа мемонанд. Шумо ҳаминҷа арзон ба нархе ки дар пушт омадаги 3 баробар арзон мегиред. Дар олмон ҳамин қа хубӣ дорад дӯстои азиз ки ман як сумкаро хуш кардам, 1 сол харида натонистам. 350 евро буд. Ман гуфтам ман қадар сумда чанд сумка мехарам, нахаридам. Вақте дирӯз мо мағоза рафтем 1 евро бовар кунед, ман 2 та харидам. Ман кожаи тоза. Яъне ки нархҳо резко арзон мешавад ки бисёр хубай. дӯстони азиз, мо ана инҷо омадем ва фақат ман ҳаминҷа йогуртҳо мегирам, йогуртҳои мевагӣ. Вале шумо кӯшиш кунед ки йогурти мевагӣ нагиред барои фарзандатон. Йогурти чиста, яъне табиӣ боша, барои саломатӣ фоида дорад, саломатии фарзандони шумо. Афсӯс ки ман тамоман йогурт намехӯрам, маҳсулоти шириро истеъмол намекунам, дӯст намедорам. Ҳарчӣ ки фарзандои ман маҳсулоти шириро дӯст медоранду истеъмол мекунанд. Дӯстони азиз, ин мағоза хеле хеле калон мебошад ва тамоми чиз дар ин ҷо ғайр аз ҷони одаму шири мурғ мегӯянд ёфт мешавад. Ҳатто инҷо косметикаҳои бисёр зебо ҳам гузошта шудааст ки мо занҳо ҳама вақт куҷое равем, ё моли рӯзғора мебинем, ё косметикара. Ҳамин тавр не? Мехоҳам фикрҳои шуморо дар бораи мағозаравӣ фаҳмам. Шумо чӣ хел эконом мекунед, чӣ хел сарфакорӣ мекунед, ё ки медароед айрои рӯйхат харид мекунед, чӣ хел мекунед? Ҳамира ман нақл кунед. Шояд мо як таҷриба гирем ай шумо ёшо. Яъне ки бузургӣ на ба сину сол, ай бузургӣ ба ақл ай дӯстони азиз. Ва инак ин мағоза дар ҳоло ҳам гашту гузор дорем дӯстони азиз. Бо мо бошед лаҳзае то давоми блога тамошо кунед.
дӯстони азиз, баъд бисёртар айна, яъне дастгирка шумоли боз кадом айнаро истифода мебаред? Айнаҳо бисёр арзон мешавад. Собун, моеъҳои хушбӯе, ки мо ба либос меандозем ва либос бӯи хушрӯ мегирад. Фарзандои ман фақат мегӯянд оча бӯи либоси мо хушрӯ кунад. Барои ҳамин ҳама вақт аз ҳамин моеъҳои хушкашӯӣ мо истифода мебарем. Дӯстони азизи мо, тавре мебинед мағоза хеле хеле калон аст ва ҳар як шӯъбаша дида харид кардан аз чӣ осон аст. маводи арзоншударо дар сафи пеш мегузаронанд ё дар сафи қафо мемонанд, ки шумо бинед. ана акн ман кафеман ки ҳастам, нескафе арзоншуда. ҳамин нескафее ки шумо мебинед пеш 6 еврову 99 сент буд, ҳозир тавре дида истодаед 4 еврову 88 сент шуда. инҷа се намуд кофе, ма айни ширия, инеш нескафеи чиста. яъне ман мехоҳам ки нескафе гирам. аз ин ман дар хона дорам, бо гирифтам. яъне имрӯз кофе дар ин мағозае ки ман даромадам, мағозаи реал арзон шудааст. дӯстои азиз, акнун боз инҷоро мебинем чӣ арзон шудааст. оста оста рафта дидан мегирем бо шумо. памперс арзон шудааст. дӯстои азиз, памперс барои кӯдакҳои хурдсол тавре мебинед 2 еврову 99 сент, 2 еврову 30 сент арзон шудааст. акнун инҷара мебинем хокае ки барои либосшӯи Ариэл беҳтарин. шумо ба кадом хока либосотонам мешӯед? дар комментария нависед. хокаи Ариэл бисёр хуб аст. дӯстои азиз, акнун ман намедонам дар олмон бисёр дӯстои ман фақат хокаи Ариэл яъне истифода мебаранд. ҳам либосро хеле хеле тоза мешӯяд, ҳам бӯи хуше дорад. ҳарчанд моддаи моеъи вай меандозем, вале бӯяш хуш аст. дӯстони азиз, инҷа гиёҳҳои давоӣ аст. камила бо забони немисӣ аст, бо забони тоҷикӣ русӣ рамашка, бо забони тоҷикӣ бобуна. ин чойҳои давоӣ мебошад ва ҳама вақт дар хонатон камила дошта бошед. дӯстои азиз, он як савол омада буд, як модари ҷавон ки дар муҳоҷират аст гӯ мо дар муҳоҷиратем, фарзандои мо тез тез температура мекунанд, мо чӣ кор кунем? хоҳари азиз, вақте ки ман таҷрибаи зиндагӣ мегӯям, вақте кӯдаки шумо температура кард, оби бисёр якум нӯшоне, либосҳоша каше, лупличиневу тагия турсӣ куне кӯдаки майдаҳака. ва агар ки дар хона спирт надоштагӣ боше, уксус боше, уксуса ба об қатӣ куневу ҳамо оби хунукча қатӣ, яъне таги кашаш, таги пош, гарданоша, қатии сараш тар кунен, яъне ки резка атпадад мешавад температура хуба. метавонед агар кӯдаки майда боша, 2 моҳа я параситамола 4 қисм кунед додан гиред. параситамол дар тамоми дунё безарара ҳангоми температура таби баланд. яъне шумо савол додед, баъд гули рамашка, яъне ҳамун рамашкаро ҷӯшонда монед, обаш кати танаи кӯдака массаж кунед. вақте ки температура мекунад бисёр фоида дорад. вақте ки температура мекунад кӯдаки майда, ҳеҷ вақт вазелин нашакед. ман медонам ки модарои тоҷик, модарои маҳаллӣ кӯдакам вазелин мекунанд. ҳеҷ вақт кӯдаки майдачаро вазелин накунед, ки температураш баланд мешавад. агар дар ҳолате ки грипп дошта бошад температура. ин саволда ҷавоб додем ба он модари ҷавон. инҷа духиё арзон шуда. дӯстои азиз, ин духиё пешқимат будан, ҳозир 14 еврову 95 сент. ман бештар бӯи гулро дӯст медорам. дар инҷа белая акатсия пеш буд, ман мехаридам. белая акатсия беҳтарин духӣ аст, ки ман дӯст медорам. вақте ки ман дар Эрон сафар доштам, дар он ҷо беҳтарин духӣ ва хуштарин духӣ ин бӯи муҳаммадӣ буд. бовар кунед, ихеле бӯ ман дар ягон ҷо дар ҳамаи давлатҳои дунё гаштам, ихеле атри хушбӯ дига наёфтам. бӯи муҳаммадӣ дар ҳақиқат арзанда буд. дар ин ҷо фақат белая акатсия харидорӣ мекунам. дӯстои азиз, акатсияи сафед бӯяш мисли сирен аст ва бамазза ва арзонтар. инҷо кремое ки масалан занҳо дар рӯяшон мешаканд, баъд сипас пудра мекунанд. ман намедонам тональный крем боша, барое ки ман макияж намекунам ва сарфам намерам духтаро, бахшиши зиёд намедонам. касе ки донад дар комментария нависа. масалан майя медонад, занои мо, хоҳаракҳои мо, духтарои ёшама метавонед нависен ки аввал чира мекунанд, тональный крема мекунанд, баъд пудра. ман дар ҳаётам кардагӣ нестам. духтарои азиз, дар телевизионам кор мекардем, бе макияж ман баромад мекардам.
баъд савол метиҳед барои ожанги рӯй ӯ заное ки синусҳошон аз 30-31 гузашта аллакай ожанг сар мешавад чӣ кор кунед? Агар рӯи равғанӣ бошад як қатра лимона як қатра не як лимона гиред сокша буҷафе рӯғанӣ бошад як қошуқча асал як қошуқча равған фарқ надорад равғани растанӣ қатъи оби лимон афшураи лимон алдараш карда рӯтонда пешаи хоб саҳар пеш аз кор ё умуман саҳар шакида истед баъд ба оби хунук шӯед бинед чӣ қадар рӯтон тоза меша ожангҳои рӯтон нест меша аз таҷрибаи зиндагӣ мегӯм ва он нафарое ки рӯи хушк доранд яъне рӯи хушк доштагии одамо лимонда дар дарунаш фақат як қошуқча асала меандозед тамом дига ягон чӣ намеандозед ва рӯятонда шакида месте ё кивира майда мекунед қатъи ҳамин асал қатъи лимон қатъи аз ҷӯй мекунед дар рӯтон мешакед боз як чизи дигар якта банана аз амихе майда кунед ё атёрка гузароневу дар рӯтон бишакед чӣ қабл ожанга мегирад витамини тайёра инҷа хӯрокҳо барои сага дар олмон сагу пишака бисёр дӯст медоранд ҳатто мор доранд я дӯсти ман мор дора оли ман бояд сёмка кунам шумода нишон диҳам ва хӯроки сагу пишакро зиёд дар мағозаҳо бо хӯрокаҳо дидан мумкин аст сайёҳати мо ба анҷом мерасад пеш аз он ки аз мағоза бароям ба шумо морожениро нишон медиҳам айскрима нархи мороженӣ сар мешавад аз 2.27 евро 2.79 евро 1.99 евро аз ҳама арзонаш дӯстои азиз 1 евро яъне ки мороженӣ қимат аст ба нархи олмон агар гӯем 10 евро 19 сент ҳама намуди мороженӣ ҳастад итолиёҳо аз италия яъне мутахассисо омада дар германия заводҳои мороженибурорӣ кушодагианд ва морожении италия дар ҷаҳон ҷои якум мебошад олмон аз айскрим мороженӣ хеле хеле бой мебошад тамоми намуди морожениро шумо дар ин ҷо мебинед ман бештар шоколадниро дӯст медорам вале бо сабаби беморӣ дигар наметавонам ки яхмос яъне мороженӣ истеъмол кунам инак мо ба касса омадем дӯстои азиз харид кардем ва рафта истодаем давоми блогро тамошо кунед инҷа тавре мебинед инҷо донор мефурӯшанд донор 4 евро мебошад ба нархи тоҷикистон муқоиса кунед инҷа ҷои донор мебошад дӯстони азиз дар ҳаминҷа сайёҳат дар магазинҳо яъне магазинҳое ки мо имрӯз шопинг доштем тамом шуд бо суҳбатмона идома медиҳем мо харид кардем яъне барои худам туфли шлёпки тобистона барои Юсуф кроссовки барои хона баъзе масалан маводи хӯрока акн нишон доданаш айбай ба фикри ман ҳамаша акин нигоҳи ман ҳамчун зан ҳамчун кадбону ҳамчун блогер бо шуморо фикротона мефаҳмем дӯстои азиз инак мо аз мағоза баромадем ва ман мехоҳам ин лаҳза барои шумо дӯстони азиз ду намуд оши узбекиро нишон диҳам ман инро напухтаам инро як бародари узбек пухтааст ки хеле хеле бомазза менамояд шояд ки шумо аз он ба он нигоҳ карда ягон нозукии ошпазиро ёд гиред яъне оши тоҷикӣ дар ҷаҳон ҳамроҳи мардуми масалан узбеку уйғуру дигар ошое ки ино ҳам мепазанд мо ҳам мепазем дар ҷаҳон якум аст инак оши узбекӣ аз ҷониби ин бародар пешкаши шумо мегардад тамошо кунед анаҳа тарзи пухтанашро тамошо кунед дӯстои азиз ва яъне агар ягон чиро ки надонед аз ин ош ёд гиред тавре дар навор мебинем пиёза бо гӯшт хуб бирён кардестиянд инаҳа дидестен мода аслан дар тоҷикистон мегӯянд ки дасти мард бомазза аст вақте ки дар тӯйҳо повро мардҳо ҳастанд баъд ана сабзии зард сабзи чанд намуд меша сурх зард сафед сабзиро яъне хушрӯ реза карда дар болои ин пиёзу гӯшт андохтанд зира масалан мурч ана тавре дида истодаед оши тагии дегиай ба фикри ман дар дунё ай ҳама хӯроки бомазза оши таги аловӣ мебошад агар ки тӯй ман оши тӯя бисёр дӯст медорам шумора намедонам дар ҳаётам як бор агар гӯшт хӯрам оши тӯйда мехӯрам айхе гӯштро дӯст намедорам оши тӯй бомазза ина тавре дидед ана мехем пухта гирифтан
масалан ман тез об мерезам, ино дар зирбак оба тамоман кам мерезанд. Нигоҳ кунед, ман бисёр мерезам. Ҳар кас бо таври худаш мепаза. Ана акнун зирбакшон маҳин ҷӯшид, дӯстои азиз. Биринҷа андохтам. Биринҷа андозӣ бояд 1,5 сантиметр баланд боша. Ба фикрам ино биринҷшон чихеле астае, ки овкаш нестае. Ана оша дам дохтан ва акнун тавре мебинед оши таги аловӣ тайёр шуд аз ҷониби ин бародар. Ози ҳамин бародари ошпаз барои мо дуюм намуд оша пешкаш мекунад. Оши узбекӣ гӯем. Ош ҳамаш оша, як узбакиву немисиву тари надорад. Акн чун ин бародар аз Узбекистон аст, ман мехоҳам, ки шумо тарзи ошкунира бинед. Наҳа вақте ки дам медозед, ҳамаша якҷоӣ карда, баъди дам андохтан якҷоӣ карда, баъд табаққода кашида нӯши ҷон кардан лозим аст. Дӯстои азиз, инаҳа оша дам дохтеста бидиан. Ози оша дам дохта. Мо ошда биҳӣ меандозем, масалан лимон меандозем, чеснок, ҳама чӣ меандозем. Ина оша дам дохтан. Оши таги алова, дӯстои азиз, тавре дида истодаед дар навор. Оши таги аловӣ тайёр шуд. Агар гӯем, ки оши ҳамин суперда ош, нигоҳ кунед. Ози сабзӣ қимат шуда, дӯстои азиз, дига оши як ба якам дар Тоҷикистон кам мекунанд. Мегӯянд, ки ба наздикӣ ҳамаш хуб мешавад, яъне арзонӣ мешавад иншоаллоҳ. Сабзиам бисёр мешавад. Зиндагӣ ҳамина, ячи арзон мешавад, ячи қимат мешавад. Яъне тариқи бозордорӣ, масалан мубодилаи асъору дигару дигар ҳама ҳамихела. Ина ош шуд. Оше, ки масалан шумо ягон маъракада мекунед, таги алов иҷа камакак нишон додагиай, барои он ки ин повр мехоҳад, ки мисол одамое, ки ош мекунанд, камакак бифаҳманд. дӯстони азиз, инак оша мекашанд. Нигоҳ кунед бо чӣ ба нағма мекашанд. Барои сиёмка ҳай, ози чапа мешава, хаёл мекунӣ. Ина ош шуд, дӯстои азиз. Агар гӯем оши тӯида монандай, хато намекунем. Акнун дуюм намуд оша тамошо кунед. Иам дегдонӣ ҳисоб мешавад. Инаҳа иҷа ҷаззара аввал бирён када гирифт. Ман ҷаззара нағз намебинам. Ҷазза мешавад, ҷаззаи гову, масалан гӯсфанду мисол дигару дигар. Ҷаззара бирён када гирифтам. И повр нигоҳ кунед, инҷа ошхона мебошад. Акнун тавре дида истодаед, аввал гӯшта бирён кадак, баъд пиёза андохтак, нигоҳ кунед. Ва акнун бирён мекунам. Ба фикрам, ки ҷазза пазарам ҳамаро якҷоӣ кард. Тавре дида истодаем. Акнун сабзии зарда андохтак. Ино дар повр дар яке аз чойхонаҳои машҳур ҳастанд. Нигоҳ кунед, камтар обуш рехтак, бо зираву мурчу масалан мавизи зарду. Баъд қаламфурра дидина бутун ошда андохтам. Ман ҳамира санҷидам. Қаламфур оша бамазза мекардад, дӯстои азиз. баъд шумо метавонед барои хушмазза шудани оштон як дона набот ё ки ман медозам. Ман чанд бор шумо ошкунира нишон додагим, да тавре дида будем, ман шакар рехта будам. Ҳана акнун биринҷа меандозанд, дӯстои азиз, нигоҳ кунед. Биринҷа андохтестиян ва тавре ки мебинем обша кам мерезанд. Вақте ки ман ош мепазам, обша зиёд мекунам. Аз ин пас манам ҳамхе оби кам мекунам. Значит биринҷа то додан дар кораи руша таҳша не, таги биринҷа ҳеҷ вақт чақа нашавад. Чеснока мечина, қаламфурра мечина ва дам меандозад. Тавре дидед. Аз повро агар нигоҳ кунед, тез ёд мегирӣ. Повро нозукии ошпазиро аз маву шумо хубтар медонанд. Ошои тӯя, ошпазои тӯй. тавре дида истодаед, ош пас аз дамхӯрӣ тайёр шуд. Ва инак ошаҳози ба фикрам, ки ҳамаша якҷоӣ мекунам, баъд мекашанд. Дар Самарқанд оша яъне сабзира отдельно, гӯштоша отдельно дар рӯи ош мемонанд. Инҳоро ози мо мебинем, ки чӣ хел дар табақ оша мекашанд. Яъне ош як хӯроки бисёр лазиз мебошад. Ина оша кашидан таваққода. Марҳамат. дӯстони азиз, ба ин хоҳар кӯмак кунед. Ассалому алайкум. Ман Олима Баршхон, модари 6 фарзанд. Ман зурум омада микора кардесам. Ман хоҳари аҳли исломи шумо. Ман рӯзои наздик гапрасаи вазин зана. Духтари ман 16 солае. Хинакок гапраса.
ай шишиш ами моҳ буроябо ай ҷигар шапраса дорум ма ай ҳамаи шумо ака апо бародару дудару ай ҳамаи шумо илтимос мекунам кадоми зуруш мераса кадоми дасти хайр дора ёрдам кунам ма хонавдар надорам дар як чойхонаи давлатӣ зиндагӣ мекунам ба ҳамин рӯзои баъзвин ба ҳамин рӯзои қинӣ апрасаша гузарондам ай ҳамаи шумо илтимос худо ин рӯзоро дар сари ҳички набиёрад фарзанд ягон каса ин рӯза худо нишон натиҳад 12,000 сомон қарз кардам ман апраса кардам духтарам ай ҳамаи шумо илтимос мекунам дар роҳи ризои худо касе метавонад хайр кунад ини қағазое ки ҳама айбаниси мачтун ҳама қағазои духтуре ки ай духтур гузарондагӣ ҳамаш плёнкаҳош ҳама қағазош ҳастанд ай моҳ буроя мо бо дуюм апраса дорем касе метавонад ай дилиш бурора хайр кунад дар роҳи ризои худо худованд ай ҳама апо хоҳаро ин видеое ки шумо дар телефон дидесте ман модари 6 фарзанд зурум омада ҳамин кора кардестам аввал худованд худош шифоратия ман мехоҳам ки маро ёрдам кунед духтари ман 16 солае синфи 8 6 хиннакок касал пайдо шуд апраса кардем ба қарзи қавзула ҳозир дуюм апраса як моҳ баъд дуюм апраса дорем ай шумо кӯмак мекунам ай шумо илтимос мекунам ки кадоми зуруш мераса ай барои Аллоҳ дар роҳи ризои худо ёрдам кунед охири моҳ ман бо апраса дорам ин ҳозир духтари ман дар ҳамҷа ховай шумо дидесте апрасаи вазин гузарондагӣ як чойхонаи давлатӣ да мо зиндагӣ мекунем мо хонаву дар надорем не фарзандакои ман бехонаву бедарем дар як чойхонаи давлатӣ зиндагӣ мекунем ин қағазои плёнкаҳое ки мо айбаниса ҳама ай духтур гузарондагиё дар баниси мачтон мо апраса гузарондагиё ҳамин моҳ охири моҳ бо дуюм апраса дорем илтимос ай шумо бародаро кӯмак кунед дигар зурум намераса дигар чора надорам илтимос ай шумо кадом мехоҳад дар роҳи ризои худо ёрдам кунад дигар илоҷ надорам илтимос худованд ай шумо розӣ бошад